сухани лафзи бад, сухани бад, қаҳру ғазаб умуман дар ин бародар Саид Мукаррам нест. ҳамин раҳбарои Тоҷикистони азиз ғамхору дилсӯзанд нисбати ин ватану ин миллат. ассалому алайкум бародарони қандум, ҷавонои муҳтарам, навасаҳакову ҳавасаҳакои қанди ман зиндаву сарбуланд бошед. имрӯз оиди муфтии Тоҷикистон Саид Мукаррам Абдулқодирзода якду сухане гуфтанӣ ҳастам. хоб шиносои мо бо бародар Саид Мукаррам ва бародар ҳоҷи Исмоил ки ҳоло ӯ дар байни мо нест ва насиҳатҳои ӯро, суханҳои ӯро, маъвизаҳои ӯро хеле вақт мо пазмон шудем. дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳаст, бидурен тамошо кунен. худо раҳмату мағфираташ куна. суханҳо гуфтанӣ ҳастам ки соли 2008 мо якҷоя сафари ҳаҷ карда будем. албатта мо шиносои мо он қадар наздики бад нест ва ман мушоҳида мекардам худо раҳмати ҳоҷи Исмоила бо бародар Саид Мукаррам. хоб дар хонаи худо ҳам ин ду шахсияти абармарди замон фақат дар бораи насиҳату фаҳмондани дини мубини ислом дар хонаи худо ба мо суханҳо мегуфт ва халқро, ҳаму ҳоҷиёро бо як лафзи ширин, бо як лафзи оддӣ мефаҳмонд ки ҳаҷ чи аст, хоб фарзҳои ҳаҷ чи аст, киҷора мо ҳаҷ кунем ва мо чӣ дарс биомӯзем. худо раҳматаш кунад, вай рафт ва баъди вай ин соли 2008 буд. баъди вай хоб ин бародар Саид Мукаррамро хай дар маъвизаҳо медидам, дар масҷидҳо медидам. як одами бисёр одами ба маданият, ба фарҳанг, ба одоб, хушмуомила ва хушгуфтор аст. ҳамин бародар Саид Мукаррам. агар мо шумо агар як намози ҷума ёки ягон намози пешин ёки ягон маъвизаи ҷаноза агар мо наздиктар бишинему таваҷҷӯҳ кунем ба ин Саид Мукаррам, бовар ки тамоми пастиву баландиҳои зиндагиро ба мо меомӯзад. аз оёту аз ҳадис, аз зиндагӣ, аз пастиву баландиҳо ба мо суханҳо мегӯяд. исломи азизро ба мо оддӣ карда мефаҳмонад. оддӣ лафзи ширини тоҷикӣ хати исломи азизро ба мо мефаҳмонад, оддӣ карда мефаҳмонад. ва ман дирӯз фаҳмидам ки оиди ин шермарди ватан, оиди ин фарзанди баромарди миллати тоҷик як корҳои ношоиста анҷом медиҳам, як мисол озору азиятеш додиам аз дасти мисол тоҷикои худмон, аз дасти бародарои худмон ки инҳо гумроҳоанд. инҳо он нафароне ҳастанд ки фақат доғи сиёҳ ба Тоҷикистони азиз мемонанду халос. бисёр хиҷолатзада шудам ва хустам ки якду сухане гӯём. бародаро, ин неъмате ки Аллоҳи пок ба мову шумо додааст шукрона бояд кунем. фардо рӯзи қиёмат назди Аллоҳи пок мову шумо ҷавоб мегӯем ки чаро ин қадар ватани бишт особ, ин қадар тинҷию амонӣ, ин қадар сулҳу субот ба мо додааст. бо нафароне пайдо мешаванд ки бо чашми бад ба ин неъмати худо нигаҳ мекунанд. бародаро, бисёр зиқ ҳастам, бисёр ба эҳсосот дода шудагиам. барои ҳамин ин инсоне ки ин корро анҷомид, ҳамин инсонро ман муроҷиат ба ту мекунам ва ба дигар ҷавонон мекунам ки ба шумо дарси ибрат шавад ки ҳафт пуштон сӯхт дар ин дунё дар қиёмат. аввача як уламои дин, яке ягон озор, ягон гапи қабеҳ, ягон
мардум озорӣ дар ин шахсияти бародар Саид Мукаррам нест. фақат вай ӯ вақте ки ман шинос будам як ҷавони бовар ки ягон тори мӯи вай сафед шидагӣ набуд. зиёда аз чанд сол мешавад ки ин муфтигӣ сол Тоҷикистони азиз ба дӯш дорад. ягон мӯи сиёҳ дида намешавад. тоатар қошош сафед шид, тамом ришиш сафед шид, пир шид дар хизмати ин ватану ин миллату ин дини мибини ислом. худо аҷру подоша ба ин бародар иншоалло ба амри худованд медиҳад. бародаро накунен хеле кор. ман бисёр ғамгин шидам ки наход дар Тоҷикистоне ки ин қадар пешравӣ, ин қадар амну субот аст, одаме ёфт шавад ки халалдор кунад. ба худо на ҳукумат мебахша мора, на Аллоҳи пок ба ҳамин амалҳои ки бар зидди мисол ман ҳамин фарзандои баромади миллати тоҷик мекунем. накунен хеле. ман шуморо наваса мегӯм, қанд мегӯм, шакар мегӯм, меҳрубонӣ мекунам. шумо як бор гӯш андоз, ту ки ҳамин корро ҳамин амала карде ки мара сахт расидай. офарин ба ҳам падару модар ки имрӯз ангушт мегазанад ки ба ин фарзанди тарбия кардагӣ ваё чӣ кор кардӣ? ин ӯ солое ки пеш буд ки ба шумо макарон кашон ӯ соло нестад. ҳар як қадамат назорат дай, ҳар як қадамат назорат дай. чӣ кор мекунӣ? гиҷо мерай, ба чӣ кор машғулӣ? абашаи Тоҷикистон пешрафтай, пешрафт кайса. шумо нагӯед ки мо я амали террористӣ мекунем, мо я амали ғайриинсонӣ мекунем, мо я ҳаромкирию зинокорӣ мекунем, мо як мардумфуребӣ мекунем. шумо зери назорат нестем. валлоҳи қасам зери назоратем. ҳозирам ҳамин раҳбарҳои Тоҷикистони азиз ғамхору дилсӯзанд нисбати ин ватану ин миллат. шумо чӣ кор кардем? мара дард мекунад. як инсоне ки аз вай мурча озор намевад. ман як ҷанозада шиштум, як соат зиёдтар наздиктар шиштум. ҳамин хел суханҳое мега, ҳамин хел гапҳои гап мезана ки мегӯй ки кадом саҳобае пайдо шудааст ба мо сухан гуфтааст. сухани лафзи бад, сухани бад, қаҳру ғазаб умуман дар ин бародар Саид Мукаррам нест. як одами ҳалим, як одами пастию баландиҳои зиндагиро дидагӣ мегӯ ки бародаре ки қатъи ман солҳо боз сухан гуфтааст. мегӯ бародари наздиктаринам. аз суханҳои вай мо сер намешем. ине қадар азияту озор додиам. бародаро ман ҳамчу бобо таъкид ва таъкид мекунам ки ақлтуна кору фармед. абача ягон кори кун ки ту ба фоидаи ин давлати ин миллат бошад. як коре ки ҳамин падару модарат бегаҳ рафти хирсанд бошад. ту як амали вайрон мекунӣ, ягон ҷангу ҷанҷол мекунӣ, ягон кори ношоиста мекунӣ, падару модарат дар ғам тар мешаванд. бародаро суханҳо бисёр. хоб мо аввалан чӣ гуфтанестем? аллоҳи пок ба ин бародар Саид Мукаррам шифои комилу оҷил насиб рӯзид кунад. ҳиммати ватандӯстита, ҳиммати насиҳаткунита, ҳиммати мардума барои рост даъват карданда айда зиёдаву зиёдатар кунад. ба ту умри дароз, тани саат, мағзи солим, хушиҳои зиндагӣ насиб рӯзид гардонад. аллоҳи пок чӣ муроду мақсаду орзуе дорем ба он муроду мақсад некад бираси. аллоҳу акбар. ҳама вақт бародар мо дар қамати шумоем. ҳама вақт мо гапҳои шуморо сармашқи кори худ мекунем. ҳама вақт мо тарафдори ту ҳастем. иншоалло ба амри худо ту роҳ афтода намешавӣ. боз аз ин ҳам хизмат ба ин давлату ба ин миллату ба ин дини мубини ислом мекунӣ. иншоалло ба амри худо. خدا نگهبان باشه. الله پاک در پشت پناه اسمتی خودش نگهبان باشه. برادر سید مکرم. الله اکبر.